Регарта Дази Турсунзода пас аз 12 сол тавонист ҷоми Тоҷикистон оид ба футболро ба даст дорад. Бозии ниҳоии ҷоми Тоҷикистон 2024 миёни дастаҳои Регарта Даз ва Хуҷанд дар варзишгоҳи марказии шаҳри Сарафшан бо ҳузури бештар аз 13 000 тамошобин баргузор шуд. Се голи ин вохӯрӣ дар нимаи аввали бозӣ зада шуд. Легионери африқоии дастаи Хуҷанд Тони Бикатал тӯбро ба дарвозаи дастаи худ ворид намуда, худ голро ба қайд гирифт. ва бо шарофати ин иштибоҳи рақиб дастаи шаҳри Турсунзода пеш саф гардид. Пас аз 6 дақиқа бозингарони дастаи Регарта Даз ба задани голи навбатӣ даст ёфтанд. Эммануэл Квадво Фримпонг бартарии дастаи Регарта Дазро дучанд кард. Дар дақиқаи 36-уми дидор довари марказ ба суди дастаи Хуҷанд пеналти таъин намуд ва имкони голзанӣ ба уқубони Руди Сир фароҳам омад. Ҳимоятгари дастаи Хуҷанд Фирӯз Қараев аз зарбаи ҷаримавии 11 метра ба задани гол даст ёфт ва қисмати аввали дидор бо ҳисоби 2-1 ҷамъбаст гардид. Дар дақиқаи 67-ум Фирӯз Қараев бинобар вайрон кардани қоидаҳои бозӣ аз ҷониби сардовар Саидҷон Зайниддинов корти сурх гирифту аз бозӣ ронда шуд ва дастаи Хуҷанд то охири вохӯрӣ 10 нафара майдондорӣ карданд. Дастаи Регарта Даз зери роҳбарии сармураббии Зайниддин Раҳимов дар бозии ниҳоии муқобили тими Хуҷанд бо ҳисоби 2-1 ғолибият ба даст оварда ва ин пирӯзӣ ба бошгоҳи шаҳри Турсунзода имкон дод ки дар мавсими оянда дар Лигаи чемпионҳои дуи Осиё ширкат варзад. Қаблан ин даста дар солҳои 2001, 2002, 2005, 2006, 2011 ва 2012 соҳиби ҷоми кишвар шуда буд. Дар маросими ҷоизасупории ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Алишер Урунов, котиби генералии Федератсияи футболи Тоҷикистон Фурқат Аҳмаҷонов, директори генералии Лигаи футболи Тоҷикистон Сайвалӣ Дониёрзода ва роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Сарафшан иштирок намуданд. Беҳтарин бозигари бозии ниҳоӣ легионери ганагии Регарта Даз Эммануэл Квадво Фримпонг дониста шуд. Ба ҷуз ин ҷом барандаи ҷоми Тоҷикистон 2024 Регарта Даз дар ҳаҷми 60 000 сомонӣ мукофотпулӣ дарёфт кард. Ба финалисти мусобиқа Хуҷанд 40 000 сомонӣ тақдим карда шуд. ёдовар мешавем ки мусобиқаи ҷоми Тоҷикистон бори 33-ум аст ки доир мешавад. ин ҷомро бошгоҳи Истиқлоли Душанбе 10 маротиба соҳиб гаштааст ки аз ҳама бештар мебошад. ҷомро ба даст овардан ва дастаи Регарта Даз ғолиби ҷоми Тоҷикистон дар соли 2024 дӯстони арзуманд табрику таҳният мегӯем ҳар як нафаре ки дар ин даста кору фаъолият мекунад, ҳар як мухлис ин дастаро, ҳар як футболбози ин дастаро ва ҳар як нафаре ки дастаи Регарта Дазро дастгирӣ мекунад.